Ҳамин чиз басай. Ё ним минут дига мега, ки бачаҳо, пешаи ҳиҷома мо массаж мекунем. Ним минут басай. Ё як видео дига як рӯз пас мекунем, як рӯз пеш, ки бачаҳо, пешаи массаж кардан аввал мо танатонро гарм мекунем дар дани бочка. Ним минутӣ, ним минутӣ просто ҳамон одам ҳар рӯз дидан мегирад и як рӯз, як рӯз мебиёд. Ассалому алайкум, дӯстони азиз, хуб ҳастед? Баъд одамро пешакӣ тайёр мекунед, одамро пешакӣ тайёр мекунед. Сағиро лайк кардан, ки дар қандам бланш диган. Ҳамон пешаи омаданашон одамо бояд будуҳе майнаи саршон тайёр кунанд, ки чӣ мешавад ин чиз. Алайкум. Ман ягон бигем, ки хеле зуд о худаш наша дорем, ким чора мешем, масалан, соатошка реклама мекунем. Се каса, чанд каса инҷо кор мекард? Як кас. Як каса. Ассалому алайкум, салому алайкум, алайкум ассалом, алайкум ассалом, бародарои азиз, хушхабар. Айфон дорам, айфон. Кадомое ки дар метро Тёплый Стане, бародарои азиз, лечение гайморит ҳуй кардагим, чорум этаж. Ҳаракат кунед. Ассалому алайкум, дӯстони азиз, хуб ҳастед? Қандам бланш да. Ман мӯҳум баланд шид ина. Аллоҳ баракат. Хуб ҳастед, тенҷи ба ҷӯй? Пули колия чиши? Э, гим шаққати ҳам колия безор карӣ. Биё инҷо, омад кунем, инҷо мефаҳмидаги ҷой. Биё пеши ман. Пули масҷид чӣ чӣ? Панду насиҳат, Аллоҳ ҳидоятат кунад, инҷо ҷои ту нест. Только реклама, только реклама, конечно. Коло хуб, тенҷи назе бародар, дару экран ду бор бизане. Лайка иншоаллоҳ. Мо дар бозор как савдо мекардам, контейнер буд, я Хуб ҳастед, тенҷи? Бародаро, кадме такад метрои? Метро Беломорск. Метро Беломорский ва дар Тёплый Стан кадмет ки лечение гайморит, яъне аз ҳамиҷа зардо ва хуну гап хабара ҳамия ҳамин марда кор мекунад. Ба ҳамон хотир биёй, бародаро. Фаҳмидӣ, бародаро? Ин дар инҷа чиёрам ҳастанд шахсое ки ай қавми лутам буда. Файзали шеф, Аллоҳ ҳидоят кунад. Чӣ мегӯянд? Қавми лут. Қавм қавми лутан охи. Нахо одам мардак мардак чӣ кор кунад? Мӯи сар бурмадана мебинӣ, бача, эй, мӯи сарави красавчик. Ба ҷуру саломатӣ инҷо ба ҷур ҳастед, коротон хубанд. Аллоҳ хайртон тия, Аллоҳ баракатон тия, Аллоҳ баракатон тия. Ҳозир мо як мусобиқа мегузаронем иншааллоҳ, бародаро, як мусобиқа мегузаронем. Хуб, ассалому алайкум. Эй, салому алайкум, Абу Муҳаммад ҳиҷома. Аллоҳ ҳидоятат кунад. Аллоҳ ҳидоятат кунад. Аллоҳ ҳидоят кунад. Нависта ки бобоҷон кад мегуфт, ки касе сум пурсид, гуфт: «Сума чикор, нура нура биги биё». Саломат, саломат бошӣ, раҳмат. Николай Андрей, ту аввал нум тасод бинавис. Хуб ҳастӣ, тенҷӣ? Коро хуб, тенҷ? Дар 2 моҳ бурмад, дар 2 моҳ, бародаро, бурмад. 927 762 би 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 732 60 00. Кемал уже я не могу разговаривать. Ҳар ватан. Хуб ҳастӣ, корото хуб, аҳли байт созан, Парвардигор сарбаланд бошӣ. Худованд хайртон диҳад. Ҳиҷома. Да ҳиҷома ин бародаро, ҳиҷома да. Не, не, акаҷон, беташвиш. Шумо ни в коем случае беташвиш. Ина, бародари азиз, да. Не, не, ай пиш намеш, ай пиш намешосам. Ина, бародаро, ҳиҷома даем метро Люблино ина. На фитобочка ҳама шароито ҳастам, бародар. Не беташ. Лаба ака. Бародаро, инаҳа кадме ки ҳиҷома меояд, акаҷон, нумои наёра бинавис. Хуб, ҳар нафаре ҳиҷома меояд, нумуш ака руд нумои нест, беташвиш, камера сини хидмат. Номат навишта мешавад ба тарзи қуръакашӣ. Аллоҳ ки агар насибат кунад, номат ғалати фарзӣ меравад, модар тарои мени, падар тарои мени, мизанӣ меравад. Бизан вая бача. Хуб, бародар. Бале, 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 бародаро. Метрои Люблино, метрои Люблино, Краснодарский 66, корпус, рӯбарӯи бозорем. Ҳарзи ҳаҷи фарзӣ ҳозир мо реклама карда намедонем ва намедонем, ки нархаш чанд сумай, барое ки то ҳаҷи фарзӣ оли вақт ҳаст. Фақат ҳаҷи умраро гуфта метунем, ина 15 декабр аст. 1200 доллар, 1400 доллар. Ки фарзӣ реклама мекунад, намекунад, намедонем. Барое ки оли чӣ қадар квота ҷудо менанд, чанд қадар пул мешава, бародаро, мо я ни в коем случае гуфта наметунем. Ва нархаш чанда гуфта наметунем. Оё мешава ё намешава? Я чеҷа мондам, я чеҷа. Сиёба. Хуб, бародаро. Хуб, хуб. Хуб. Ва мефаҳмам. Хуб. Шон пули ҳаҷ чанда? 1200 доллар, бародари азиз. Нигаҳ кунед, ҳаҷи фарзӣ ҳозир мо реклама намекунем. Ин намедонем нархаш чанда. Ба кадом хотир? Камтар пас бачаҷон. Ба кадом хотир ки ҳаҷи фарзӣ оли вақташ нашидааст ва нархномаш ҳам набуроварда. Ҳукумати Арабистон оли чишам набуроварда, сумшам муайян накардааст. Ва Россия, мо ки ай Россия рӯй мекунем, аниқ намедонем. Ки мо реклама мекунам, ман ба коршо кор надорам, ба хилиам намекунам. Просто мо оли намекунем. Ин чизе ҳаст нозикай. Як одам дар тӯли ҳаёташ капид мена, накапид мена, ҷамъ мена, ҷамъ мена, худо накарда, ту бурдаш наметунӣ, қаврта мекунанд. Мефаҳмӣ ё? Бале, ҳамаи доруҳоро дорем, бародарҷон. Тамоми доруҳо ҳастанд. Ина, бародаро, ина. Ин ҳамаи намудаш ҳаста. Саломат бошӣ, шукрона талбакор. Ҳамаш ҳаст, бародаро. Ина яке аз доруҳое ки нав бурмадагия, бародар, нархаш қиматтараю. И беҳад зура ҳама тарафа. Як касе гирифтагия уже медунам. Ҳа? Медуна чӣ гапа? Ау, кати. Саломат бошӣ, раҳмат. Барои хароб шидан ҳастай, бародар. Барои хароб шидан куҷо шид? Кадом буд? Ина. Барои хароб шидан ин ҳастай, бародар, ина барои хароб шидан. Барои хароб шидан ин ҳами аст. И чанд сумай? 3000. И 3000 ай? Шерали? 3000 ай, бале. Барои простатит ҳастай, бародаро, чанд намуд аст. Фақат ҳозир ман рақамҳоро мегӯм, ба ҳамин рақамҳо занг бизанед, дар WhatsApp заказ кунед, иншоалло. Ина и ҳиҷомаи моай. Куҷо мерӣ? Ина и Шерале мерава. Паноҳту ба Худо. Ина номрои ҳиҷома, бародаро, ина номрои ҳиҷома, инаҳа. 937 733 93 93 инаҳа. Метро Люблино инаҳа. Метро Люблино, Краснодарск 66, корпус, рӯпарӯи бозорем. Ин ҳамин рақамҳо қати занг занед, иншоалло заказ кунед. Китоби Қуръон, китоби Қуръон ай ай 700 рубл сар мешавад. Чанд ҳамин 700 ям, Шерали? Ин ай 700 сар мешавад, ҳамин хел омада омада то 3000, то 2000. То 2000 ина китоби Қуръонҳо. Саломат бошӣ, шукрона талбакова, раҳмат Худо. Аллоҳу акбар. Саломат бошӣ. Алайкум салом ва раҳмати Худо, бародаро. Мӯи сар бурмад, бародаро, мӯи сар бурмадагиай. Салом, номерои ҳиҷома нависака. Номрои ҳиҷома 937 733 93 93. Ина чӣ кне, бародаро? Ина инҷа скриншот шика, биё, ина ҳа. Скриншот. Ҳар нафаре ки ҳозир ҳиҷома меояд, номаш навишта мешавад, иншоалло ҳаҷи фарзӣ меравад, агар ки номаш ғалта, иншоалло. Ҳаҷи умра не, ҳаҷи фарзия. Медонӣ худтон, ки 500 600 ҳазори Русия ё ки қариб ба Тоҷикистон чанд ҳазор сомонӣ? Ҳаҷи фарзия ай Тоҷикистон чанд сом буд, порина ки медига? 8000 доллар ай Тоҷикистон буд. 7200 доллар. 36 000 доллар. 28 800 доллар. Имон, имон, биё, иншоалло, аз болои худо подаркат мекунем китоби Қуръон. Биё, биё, омадӣ, бигӯ ман ай дар ин эфир будам, барои ки баъзеаш меоянд, ман намедонам. Саломат бошед, омин. Салому алейкум. То чанд солара мумкин аз ҳаҷи фарзӣ рафт? Мебахшед, салому алейкум. Ай 18 боло, ай 18 боло меравам ҳаҷи фарзӣ. Не, оли нав буромадай, оли бо айвехш бо буромадай аст, зардак зардакан. 2 моҳ да ина дар 2 моҳ меқашид, бо 2 моҳ бига пол меброя. Бале, бале, дору дорем, барои ки бихӯри, тез занаш битиян. Яъне ки чикор мени? Шаво намоз мехонӣ, қарзакота метӣ, пеши Аллоҳ дуо мекунӣ, Парвардигор дар дили падару модарат медоза. Бо нараи дар инҷа савзӣ бо бодринг модринг бимонӣ. Дар пеши Парвардигор дуо ки барои зан бигирӣ. Раҳмати Худо. Ҳиҷома, фитобочка, душ, массаж ҳамаш 2500 рубл. Фитобочка, душ, массаж ва ҳиҷома, банка манкаш ай худмо. Плюс як фоидаи дигаш ҳамин, дӯстони азиз, ки чи аст? Номат менависа, иншоалло ҳаҷи фарзӣ мерай, агар номат биғалта. Ҳаҷи фарзӣ, ман шӯхӣ накарда истодам. Омин, биёе. Занҳорам ҳаст, мардон, занонарам дорем, мардона, бародарон. 2500 рубл қимат боша, барои ягон ҷой дига кунем, мо ҳеч намегем. Барои харобшавии дору ҳастай, чой ҳастай, намудгаш бо ҳастай, 3000-ай гарантиш қати хароб мекунад. 10 нафаре. Имон, имон, ман гуфтам, Қуръон ту подарка мекунам, фақат рӯзона занг бизанӣ, ман ба гиҷо роҳит кунам, бира. Ба паспорти тоҷикӣ роҳӣ карда метунем, бале, заграни паспорт тоҷикӣ дурустараш. Мӯи сар бурмаде, бародар, дига намебинед шумо, чӣ хела мӯи сари ман натофта истодаста шумо? Бале, точно хароб мекунад, бале, бародаро. Аки баъд бугӯ, ки хоҳар нависаги Соня, бугӯ, хароб мекунад, доруа бизани ё бегаи бизани, қиртову шакаро бизани, хова нея. Яъне ки бо чизҳое дора, мегем, ту ҳамаро риоя мекунӣ. Бале, бале, 31-уми декабр, бародаро, ман шуморо шӯхӣ накардаистам, воздух гав наздестам, иншалло. Қариб шаш ҳафт нафара мо ҳаҷи умра роҳӣ кардем аз ҳисоби фоидаи ҳиҷома. Ҳамин ҳаҷи фарзишам аз ҳисоби фоида мешавад. Не, и одаме ки фитобочка дуромада, чесотка шуда, дурӯғ мега. И ҳисоби фитобочка нестай. И ягон ғаждӣ аз гиҷои худша часпидагия. Чӣ дурӯғ меган? Раҳмат. Барои риш бурорӣ чӣ дорӣ ҳаст? Миноксидил ҳастай, 5 фоиза, 10 фоиза, 15, 25 фоиза. Ҳисор рафтестам, Худобиё рафта дар Ҳисор дом сохтестам. Бахтачо мерам дар Ҳисор дом месам, барои ки Хуб, барои бародар мӯи сар барои барои ҳастай. Хуб, барои фарбеҳшавӣ дорӣ? Барои фарбишавӣ ҳам дорем, бародар, барои фарбишавӣ ҳам ҳаст. Бародаро, шахсҳои нав дуромаде, ба диққат гӯш кунед, илтимос. Дар рӯи экран ду бор бизанед, лайк шава. Аввал бизанед лайкотуна. Иншалло, иншалло, бародаро. Адрес куҷо? Адрес, адрес метро Люблино, улица Краснодарский, 66, корпус 2. Саломат бошед, бародаро. Нигаҳ кунед, дӯстони азиз, хоҳиш мекунам, ба диққат гӯш кунед. Ҳар нафаре ки ҳиҷомаи Бобоҷон 88 мебием, шуморо ихел бифаҳмонам, шумо бифаҳмед, ё. Нигаҳ кунед, дӯстон, як шуморо ман дуруст бифаҳмонам, то бифаҳмед. Хелама соз гирифтӣ. Ҳар нафаре ки ҳиҷомаи Бобоҷон 88 меяд, дӯстон азиз, фитобочка мекуна. Инҳа фитобочка кард. Хуб, барои фитобочка, барои касали пӯст, барои касали намак, воспаление, хунукзадагӣ фоида дора. Фитобочка мекуна. Ай фитобочка ина иҷа душ мекуна. Хуб, ай душ меброя, иҷа массажш мекунанд, ҳиҷомаш мекунанд. Нигаҳ кунед, ҳиҷомаш мекунанд. Ҳамаи ҳами аз ҳисоби мо мешавад. 2500 рубл да мо месупора. Хуб, дӯстон, 2500 рубл. Баъдан номаша дар дафтар менависем, номаш дар дафтар навишта мешавад ва рақами телефониш. Ҳамаёро мо ҷамъ мекунем, ҷамъ мекунем то время и ҳаҷи фарзира. То время ҳаҷи фарзира ки ҷамъ шид, ҳама ҳамая ба қайчӣ мебарем, мисли қуръакашӣ қуръакашӣ менем. Агар номаш меғалта, чӣ модар ҳаст, чӣ падар ҳаст, яъне ки ҷа занонарам дорем, мардонарам, номаш ғалтид, иншааллоҳ, ҳамаи одама аз ҳисоби фоидаи ҳиҷомаи Бобоҷон 88, аз сари ҳам 2500 рубла як нафара ҳаҷи фарзиро менем, ки 8000 доллар, 7000 доллар, ҳамин қадар аст. Мефаҳмед шумо, чӣ гуфта истоду ман? Ба ҳамн хотир метунӣ, вақт ҳастай, биёӣ, ном ҳиҷома ку. Фикр наку, бародар, ман занг бизанам, мумкине 2500 сум дар картат партом, ту нума бинависи. Тари вуҷуд надорад. И қимор мешава, ҳаром мешава. Меоя инамҷа, ман меҳнат мекунам, ҳиҷомат мекунам, иҷа ҳиҷомата мегирӣ, баъд чӣ мекунӣ? Номта менависам. Баъд ина рақамҳо, ина адресҳо скриншот ку, бародар, хоҳари, биёй ҳиҷома кунӣ. Хуб, ина улица Краснодарский, 66, корпус 2, рақамҳо 937 733 93 93. Ҳар рӯза аз соати 10-и саҳар то 10-и шава кор мекунем. Фаҳмиде, бародаро? Илтимос, мана занг назане, ки акаҷон, номи мана бинавис, 2500 рубл мепартом, и хел мепартом. Вуҷуд надорад, и ҳаром мешавад, қимор мешавад. Аввал душ куна, баъд фитобочка куна, намешавад. Ба кадом хотир? Барое ки ту душ мекунӣ, фитобочка медирои. Хуб, фитобочка медирои, и арақ мекуна. Агар 100 бор душ кунӣ, як хеле бор ҳамун чирки танамо, мисол, ҳамамон бу мекунем, чирк дорем, ягон ғаждӣ дорем, тоза намекуна. Мекуна, бо ҳамаи дубора тоза чӣ мешавад, бо мулоим мешавад. Шутоби дар дарини иҷа бихеза, аюҷа меравад, душ мекуна, приятно мешавад, одамам приятно массажш мекунӣ. Мақсад, иҷа пасани ягон кас нест, ҳамон инсонем. Як кас кори паст дорем, баланд дорем, ягон ғаждӣ дорем, ягон чанд рӯз душ накардагем. Фаҳмидӣ, бародаро? Ҳаҷи фарзӣ ин чизе аст, ки ҳар як инсон бояд чикор кунад? Ҳаҷ кунад, дар ҳолате ки шароити имконият дошта бошад. Агар ҳаҷи умра касе ки бо маблағаш камтара, метавона бира. Фарзӣ фарз ҳастай шахсеро, ки маблағаш ба ҳаҷ расидагӣ ҳастай. Аммо шахсҳое ҳастанд, мутаассифона, қарзидор нестанд, аммо суми ҳаҷи фарзӣ надоранд. Ман бар сабаби яъне ҳиҷома кардан ҳам клиенти хидмат ҷалб мекунам, мебиёя, ҳаме дигар як нафара ман, худо накарда, агар номаш ғалта, иншоалло, мегардад, чикор мекунад? Ҳаҷи фарзӣ меравад, иншоалло. Ман ҳаҷи умра чанд бор чанд касора рӯй кардагим аз ҳисоби фоидаи худам. Худтон ман видеоҳошона партохтам, такрор ба такрор ба дидагӣ. Хуб, бародаро, ба ҳам хотир шумо ба дили пур метавонед, иншоалло, биёед, чикор кунед? Ҳиҷома кунед, номтон нест. Барои ҳиҷома занҳо ҳастанд, отдельный ҷо, отдельный фитобочка аст, барои мардҳо отдельно аст. Ба ҳамн рақамҳо метавонед занг бизанед, биёед. Ҳар рӯза аз соати 10-и сар то 10-и бега. Ҳаҷи умра нархаш 1200 доллар, 1400 доллар аст. Ба кадом хотир? Барое ки ҳозир долларам баланд шуда ва хӯрок ва бехӯрок. Ҳозир рӯзи 15-уми декабр мо рейс дорем. Хуб, 15-уми декабр рейс дорем, бо ахири декабр дорем. Барои рамазонӣ ҳаҷи умра равон мекунем, 1350 доллар, 1650 доллар ва 1900 доллар. Яъне ки 15 рӯзи аввал аст, 15 рӯзи ахир аст ва як моҳа пурра аст. Хуб, ба он хотир рамазон камтар қиматтар, бори гостиницаҳо қиматтар мешаванд дар оҷа. Ба он хотир мо нархам 100-200 доллар мехезонем. Ширкати Замзам қимат 100, 150 доллар ай дигар ширкатҳо қиматай, ба хотире ки гостиницаҳои мо наздикай. Дар автобус ман намебарам, яъне ки аз ҳамин Макка мебурой. Касе агар ки ҳамин гостиницаи Инфинити дида бошӣ, бари ҳамун ҳамом ё ки туалети се меган, дар бари ҳамаи мерем болотаракай. Хуб, ба урусӣ 136 000, 140 000, 116 000 мешавад ба урусӣ. А ҳаҷи фарзӣ ҳозира мо нарх наомед намедонем, реклама намекунем, барое ки оли ҳукумати Арабистон муайян кардагӣ нест нарх наво, мо реклама намекунем. Хуб, бародари азиз, а ман як аз ҳаҷи Фарзӣ, иншалло, мебарам. 10 000 долларам шава, мебарамаш, 1000 долларам шава, мебарамаш, баъди муайян кардани ҳукумати Арабистон. Фаҳмиде? Ба ҳамон хотир биёи ҳаҷи чӣ кор кунед, соҳ саломат ҳиҷома кунед, иншалло, ва биред. Ҳозир як лаҳза набироед. Ба ҳамон хотир ба дили пур биёи ҳиҷома кунед, бародари азиз. Хуб, дӯстони азиз, бобои ҳоҷи, ҳоҷи, бародару азиз, ӯ шахсе ки чӣ кор кард, гирифт, шахсе гирифт мошина аз ман писидагия навай, вай худаш дига медона. Барои хотире ки вай гудаке нест, жвачка печондагӣ мошина мебинӣ, мегирӣ. Гарчанде бародар вай зарарам дид, морам зарар дидем, бародар. Зарари мо ин мақсад набуд, ки вай фандиш кунем, аммо одами оқил аст. То что уҷа паси экран буд, тамоман дига гапа. Касе гап дора, марҳамат, офиси ман биёд. Ман ҳаррӯза мошин дорем. Ҳозир, алҳамдулилло, шартнома бастем, аз шаҳри Корея мошин овардастем. Кадме аз шаҳри Корея мошингирӣ, ба Тоҷикистон, Қирғизистон, Ӯзбекистон, Беларусия, Россия, иншоаллоҳ, меорем. Ҳаҷи умра муҳим нест, агар ки ҳамн гудак ҳамроҳш, мисол мегем, падару модарш бошанд. Агар яксола, дусоларам бошад, то 18 сола гудакҳоро мебаранд, аммо ҳамроҳшо чӣ кор кунем, гудакҳоро мебаранд падару модар. Агар ки ҳолате ки қатъи ҳамроҳи амаки, тағои ё холаш инҳоро мекунанд, доверенность ай чӣ мекунанд, ай доверенность ай ҳамо аҳли байти ҳам гудак дар кун. Шумо чанд бори хелиам бурдагем. Ҳиҷома дуохун дорем, мулло ҳастай, аммо вай дар уҷа, мақсад, дар ҳолати ҳиҷома кардан дуо намехонад. Уҷа отдельный ҷо ҳастай. Касе, мақсад, ҷин дорӣ, кадме аҷина дорӣ, чизе дорӣ, унҷа мулло ҳастай, мехонад. Мулло ман нест, мулло дар уҷа мехонад. Ту барои чи кадмет гаймарӣ дорӣ, барои гаймаритам табобат мекунем, яъне ки отдельно. Вай ҳиҷома гаймарита фоида намекунем. Инҷа мегири, камак сари дард мекунад. Барои вай махсус дору аст, ки ба тарзи гиёҳӣ мо ҳамиам табобат мекунем дар ҳамин ҷои ҳиҷомамо. Сар буромад, иншоалло. Ман кадмет зангирӣ никоҳ наки, ӯ зангирӣ муваққатӣ не, 2 минут, 3 минут, 2 минут, 3 минут бигӯй, ки чӣ кор кунӣ. Аҳди никоҳ мере, хона аҳди никоҳ мере. Не, не, ман хона аҳди никоҳ. Кадмет зангирӣ дар ҳақиқатан ягон тӯи маъракаҳо дорӣ, мехоҳӣ, ки чӣ кор кунӣ, никоҳ кунӣ, дар ҳақиқатан намедонӣ гиҷо мулло боша, аммо временный брак, временный брак, яъне никоҳи муваққатӣ дар ягон ҷо мумкин нест, дар исломи ҳаром аст. Фаҳмидед? Сар буромад, сарам шурӯъ бурмад, 2 моҳ баъд дига ғавт мешавад. Дига мана чӣ мегӯям, бобоҷони прическа мегӯям, красавчик. Бо кору борум соз, боз мерам бурутома хушрӯ менам, риш пишма хушрӯ менам. Агар як ҳар як бизнесмени муваффақе бошанд, бародарое ки, мақсад, соҳаҳои хуб доранд, метавонанд дар барномаи ман иштирок кунанд. Барномаи гапи имрӯз ман, алҳамдулилло, ҳаракат дорам, бародароро даъват карда истодаам. Уҷе барномаҳо якташ бурмад, бо як рӯз баъд яктаи гаш мебирояд. Футболисто, спортсменто, профессоро, кадмед ки ҳастанд, метавонанд дар барномаи ман озодона, бепул, бепул иштирок кунанд. Бале, модараш хати бошад, 12 сола, Мурод, 12 сола гудак метавонад ба дили пур биравад. Гарданша хуш бояд бишнад. Чӣ ҷун? Ҳозир хушрӯш чӣ мана як перчатка. Ҳозир, бародаро, не, ман дигар зан намегирам, тоба кардам. А, чӣ? Ҳеҷ гоҳ зан намегирам, тоба кардам. Одам бояд як зан дошта бошад. Ja? Хуб, ба пушт хоб, ба пушт хоб. Беташвиш, дар камера нест, ташвиш. Ба пушт хоб, спокойно. Ба пушт хоб, ба пушт. Акаҷон, уси гарм даге, ташвиш нашав. Беташвиш. Ҷа, бародар. Бира, ворота ра ҳуй ки? Чӣ ки? Ҳо, шлагбаум ра ҳуй ки? Кили уна уҷа ҳай. Бира, лангари ҳо ки дар чап. Ҳозир, бародар, ман миёна пушкам. Хонаи Худо ки мулӣ кардӣ, Аллоҳ мекунад хор залил. Ҳа? Агар се-чор бор ҳиҷома. Муҳим нест, ҳамин гӯям ки одаме ки ҳиҷома кард ва як одам ҳамо он соат ҷои кардам, дораш кардам ки мо қад навист, гуфт ки ҳеҷ кор нест, чида кор чида кор бо ҳама як бинависиш, навиштиш, ҳеҷ назад, ҳама бояд ки зав бошам, озуна чун кад шаҳр натури сари дода надад. Ай ҷо фархор буд, ай ҷо буд, дидам ҳамая. Он ҳамаи ба худ навишт, занг зад дар Тоҷикистон, гуфт баъд доиш кардам Тоҷикистон 1300 доллар чун. Чара гуфтеша? Ман гуфтеша. Ҳеҷ ба надорам, бор пурсу. Ага. Ага, бояд шавҳар ма чӣ кунам? Бояд мега биброрам. Хеле бародаро созен. Оҷи хеле соз хубе. Оҷи ранги ҳами ҷин шуда, як пайдо меша, гум меша, дигар кор дорем? Ма бро ма гаш мо. Ид bir думаю. Ки? Ҳабиб Давлат. Ҳабиб Давлат. Беста. Беста. Не, бародаро, ҳиҷома грижара фоида намекунад. Касе мега, кадом ҳиҷомагаре мега, дурӯғ мега. Ман ба ҳиҷомагарро пас намезанам. Грижара ман мехоҳам, ки биёян ҳамиҷа сумшона бигирам. Грижара ҳиҷома фоида намекунад. Бародаро, грижа маъниш чиз аст? Ҳастай грижа, яъне ки мушак, дар болои мушак парда, парда ки дирид, миллиметр, сантиметр меброяд. Вақте ту банкара, банкаи ҳиҷомара ки дар болош монди, кашидӣ, ҳамун парда зиёдта медира. Ҳамун грижа агар миллиметр бошад, сантиметр мешавад. Ба ҳамн хотир дар ҳеҷ ҷо фанту накунанд. Масалан, мебаранд, мегӯянд, ки ана чӣ кор мекунад, грижара задану кастапра фоида дорад. Не, мектан ҳамун ҷое ки яра ҳаст, бо ябора ҷазиработш мекунанд. Ҳо, дар гармӣ я ҳуй мешавад, питабоч кан, я мекаша, ҳуй мешавад. 2 рӯз баъд ана ба каҷала мешавад. Баъд ис грижара аз ҳама хубтараш ҳастанд больницаҳо, профессорҳое ки мефаҳманд. Раве, доруҳои антибиотикҳое ҳастанд, ки ба воситаи ҳамаё укол мекунанд ё ки операция. Операция куни советую, ну, если агар ки нашид, баъд метавонӣ бикунӣ. Хоҳиш мекунам, ягон ҷо фанту накунам. Ман ягон ҳиҷомагара пас намезанам, ҳамаш коллегам, бародарам. Аммо касеш ки мега, дурӯғ мега. Ҳамин касеш мега, бигире, пеши манаш биёре. Ман мегӯм, ки ҷо занг бизанем, чӣ хел доказать, фактш кунам. Просто он номи одама гуфта наметавонам. Факт, далел, ки грижара ҳиҷома фоида намекунад. Ҳамин касе бига, фоида мекунад, бугӯ, маънои грижа чие, худаш мега. Хуб, ҳо ҳо, иҷа живой очирада ба ҳазур бе мӯи сар бурмад. Ина, бародар, як ҳал наге. О, бет бет мегӯ. Бача, бет ку. Чор дона то сараш мега муг дорам. Зато дорум. Ка ира олам кал бигенира яго яго ҷош. Чӣ дору кадеси сара? Сара дору накеда, сара белки кадеса, белки инҷа мегира, да инҷа мешуна, инҷа мегира, да инҷа мешуна. Номро тате ҳоҷи, ина номрош. Ина, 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 ина. Хелай? Хелам каҷала ҳай, ина. Ина. Э, Шерали ти? Ози? Нафаҳмидам. Ҳозир видеот мекунам. Салому алейкум, номрои акай Лангарида. Э, бародаро, телеграм даб нависонед, ба худо қасам. Гуфт даго ки мекушим хидма ахир. Ай минакси чанд сум? 800 сум сар мешавад то 2,5 ҳазор, 3,5 ҳазор. Бобои Лангари, салто парда метонӣ? Неям. Бобои Лангари, чӣ ба телефона намебардорӣ? Раҷаб Мурод Ёров, ба худо, ҳамин хел занги мезананам, ки безор аҷон шудагем. Бовар мекунӣ, бародар? Беҳади бад, э бача. Дар Питерам дорем ҳиҷома. Ҳиҷома Исмоили Тоҷик бире, ҳиҷома Исмоили Тоҷик бизанед, ҳамун Ютуб. Бире ҳиҷома. Вай ҳиҷома кар наметуна Исмоили Тоҷик. Наметунад, чо? Не, наметуна. Ҳам бари ҳамун дар бобоҷо нашудааш ҳамунҷа бире. Не, аймун дар дигар ҷой. Не, ахай ҳамунҷа ба ҳамунҷа чӣ дар кунам, Исмоили Тоҷик чӣ меравад? Шайтоно хубем. Аллоҳ ҳидоят кунад. Неизвестный, ҳамтан пропадать аз Парвардигор ҳидоят кунад, ҳидоят набоши, сара сирбачаи машай. Бале, бародаро, ҳамун замзам умра бизанед, ба ҳамун Тоҷикистонам рӯй мекунад, аз ҳама ҷо рӯй мекунад. Бобоҷон. Бобои Лангари. Салом алейкум. Қатир. Суратош партофтем. Та не, оригиналоша не оли. Нура чо мекунӣ, пула партоф? Акай бобоҷон, ман Тамом, тамом. Акаҷон, хуш омадед. Зинда бошед, Шерона. А бача, бахдо, лайкотона бизанем, бародаро. А бача, ҳами чия она шоу барам ди та мезани болоша, тамом. Рутон сиё, бадбахто. А бача, нагу бадбахт, нагу, некбахт эме. Зачем гандагӣ? На блоги. Лангари шеринари, тани шеринари, брат. А бача, ҳами лайкотона я сабт кунен, ма барам аймиҷа. Ҳами сабт кунен, ман мерам, баъд қатъи ҳами акай бобоҷон, қатъи ҳами кал чақчақ кардам ген. Я лайкотона я сабт кунен, а мардакои хуб, 87, 68, 68. А бачам, лайкотона бизанен, а мардакои хуб, бизанен ҳами лайкотона. Э, дачиликотон садқа бизанен. Раҷабов дӯст, алҳамдулиллоҳ. Кия бобо лангари шеринари, зинда бошӣ, брат. Бале, мӯи сар буромад, бародаро. 77. А бачаамра сад такен, ман барам гум шудам аймиҷа, бародаро. Ҳамин 100 ташкен, ман аймиҷа мебурам, меирам, но гуфта шумо. Як рақс ки, мардак рақс минан, худо мекард. Омин, омин, омин. Омин, зинда. А бача, бародаро, 79 ташда, марда хоҳам 20 тай дигар бизанен. Зинда бошен, шерона. Тайми гирди ма бара усо. Бо чӣ гап? Ҳамин давлени манра мехапада. Бадбахт намиҷа ку, намиҷа ку. Фарза мехона, сунната намехона. Бомдода гӯш хонда, ба ёд надорад. Имрӯз соат 19. Акай лангари, номро тапато. Аб бача, 89 шиде, шерои наре. Э, шумо наренохие, э шумо, э шумо, э шумо зуренохие, э шумо, ҳамсояҳотон зурае, э шумо, э парвардигор бухоҳотон гусала куна. О, аб бача, 92 шиде, э парвардигор бухоҳотон гусала куна. Ҳами тани маъқул нестим, хибра аймиҷа. Единственный тира уважать мекунад ҳамиҷа. Ман намедонам. Киба массажи хушрӯ намекуна? Одамои фурӯш метан, массажи хушрӯ мекуна ку. Одам надоштиё? Баки ҳам як шуд чуго китобот шука массаж мекунад. О, оз бадан Худ мекунӣ. дастош. Такота мемола. Такота мемола, пута массаж кунад. Садиш кунем, бародаро, 97. Бигардум туне, э шумо наренухие, э шумо, э парвардигор бухоҳотон гусала кунад. Э, ма гаптон дига, э 98, э дигар назаненеше. Э биё, э ма ина рафтам, э бигардум туне. Ҳақл дорӣ, ҳақлам дорам, ақлам дорам. Номрои мо ина 937 733 93 93. Мега духтараи массажист. Инами кия, инами куртказард кия, хайр. 0004, чи шери нари тие, ти шери нари, 0 0004 004, шери нари, намефорам ягон та ягон гап. Настроение соза имрӯз. Да, настроением ҳама чикапукия. Нарам ка намефорам. Ман, бародаронам, ҷома мегум барам бизанам. Инам ҷома диден, мегум барам бизанам. Мӯи сари мара нигоҳ кун, ранги элчаи капа шидагия. Элчаи будана. Ман бояд барам, инам ҷома бояд барам бизанам. Оз решим камтар ки дига бидава. Ина дидем, бародаро, мардак шидем, алҳамдулиллоҳ. Баъд мерам, бародарои азиз. Баъд мерам, бародарои азиз. Ина ҷора мечаспонам, ина, ина анам ҷора мечаспонам. Медон? Када барнома мета иштирок мекунӣ? Ман дар ягон барнома иштирок намекунам. Профессор меяд, қати профессор. На профессор Просто қати- мешини, просто чақчақ мекунӣ. Ман ягон Ту чақчақ просто намекунам. биши биханд. На саволам бите, на Савол ту просто механдӣ. Ман хеле итак дак ҷунашдаги. Ягон Не, профессор, профессор ягон савол метида, мегӯ профессор ҳамчиз чӣ хела. Просто мешини чақчақ. Профессор ки? Профессор диёра чо меяд дар барномаи мо. Удам як гизалаи ҳаму, ман қати ӯ соз Не, намекунам. ту просто- Ман гизалао қати соз Не, ман намекунам. мешини чақчақ менӣ. Пага барнома. Дар ҷои дар ҷои. Дар ҳамон ҷое ки он студияда. Шӯҳрат гуфт, чӣ корм кард, гуфт. Ки? Шӯҳрат. О, пага профессор меяд, пага дар он ҷо. Ё ки доктор Зиёрашов. О, доктор. Доктор Зиёрашов доктори хуба, беҳад доктори, доктори бақуввати, Профессор бақуввати. калона, э. Просто Вай беҳад бақуввати, бақуввати, бародаро. Беҳади бад дами Дами Котельник, Котельника. Котельника, да. Дами Котельника. О, син тарафи чӣ мерад? Ҷои дам. Ӯ беҳад профессор, ну, ман профессориша намедонам, доктори бақувватай да, бародаро. Зура. Беҳад доктори бақувватай, ну, кисала ҳайда. Ҳозир? О. Танам хонум бе. То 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 ба ҳазор бра обози такуб хуб ба. Не, бародаро, худо нигаҳботон. Зинда бошен, саломат бошен. Акалары, укалары барои лайкотон ире ба номи худо 106 та буд, 103 таш кардан. Вай, касе э гирифт. Мардак буре ҳаме ҳаме ку 110 таш кунем ки кайф кунам. Э, парвардигор ба қоҳотон гусала куна. Ина нигаҳ кун, нигаҳ кун. 110 та шид. Нигаҳ кун, нигаҳ кун, нигаҳ кун, нигаҳ кун. Биҷиқ. Чимо та биҷиқ ҳуй ки қори чи хеле 103 та шид. Субҳаналлоҳ мегиранд, дидӣ? Хайр. Э, э, оли мо мардак мешем. Худо хайр. Та бародаро азиз, нигаҳ кунед. Як бор дигар номрои телефони мо ина, ина, бародаро. Ина номрои телефони мо ина. 937 733 93 93. Хуб? Ё ки ина ин тарз, инаҳа. Метро Москва, город Москва, метро Люблино, Краснодар 66, корпус рӯпарӯй чай кафе Баракат исми. Ина, бародаро, ҳиҷомаи Бобоҷон 88. Биёй ба ҳазор фитобочка, душ, массаж, банко, айхм ҳамаи хизматрасонӣ бо 2500 рубл мегирам. Бидоне ки дар 2500 рубл бо номат навишта мешавад. Аллоҳ кунад ки агар дар ҳамон қуръакашӣ номер номат, номери телефонта, номат ғалт ки ҳаҷи фарзӣ аз ҳисоби фоидаи ҳиҷомаи Бобоҷон 80. Ҳаҷи фарзӣ, медони худтон, 8-10 ҳазор долларай, шӯхӣ надорад. Хуб, бародаро, биёе ҳиҷома кунем, метрои Люблино, дӯстон. Я хеле худо ҳидоят мекунад. Хай, биё, гапи зиёдӣ назанам, дар ҳамин килбаён ягон чи набуд. Салом. Биё, бародар, дар хизмати ман шӯхиту надорам. Шумо медонед ки ман аз ҳисоби худ ҳамин ҳиҷомаи худам чанд каса ҳаҷи фарзӣ рӯй кардам. Хуб, бародар, биёй ба дили кор. Ман чизе ки гуфтам, иншоалло дар суханам ҷавоб метиҳем. Бародар, ба дили худ биёй. Шумо наге, ман албатта реклама мекунам. Ай клиенти омадагӣ ҳам корум пеш мерава, ҳам ай фоидааш як каса ҳаҷи фарзӣ рӯй мекунам, ки ин орзуи ҳар мусалмон ай. Ҳаҷи умра бисёр мераванд, аммо ҳаҷи фарзӣ на ҳар кас зурш мераса, худо медонед. Мӯи сар бурмад, иншоалло 2 моҳ баъд гап полный сиёҳ мешавад, яъне ки уҷа зардак зардакам буромадаест. Манаш кия? Лабай, салому алайкум ва раҳматуллоҳ. Шукр, ака, хуб аст, ҷи нази, алҳамдулилла, ака, раҳмати худо, ака, саломат бошед, бародар. Пагаи дига Санкт Петербург мешам, иншоалло. Ва ҳами худо накушам, ба пагаи дига дар Санкт Петербург мешам, ака. Ай ҳамин видео эфирома дар Санкт Петербург дид, биги биё ҳамҷа. Ман як чиза реклама мерам, ҳамҷа мерам, биё, ай пеш видеош кунам, мешава? Кафе Исмоилам мебиём, ҷои кия меём, иншоалло ҳамҷа меём, баъд биё, съёмкаш кунам, ака. Хуб, тамом, бародарҷон, худо хайрат. Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳ, аллоҳ баракат. Хуб, бародари азиз, ма эфир мебурам. Барои заряд тиёр шуда бирем, бояд ҷамъгир кунем. Ҳар нафаре ки мехоҳад биёяд фитобочка ва ҳиҷомаи мо, номаш навишта, ҳаҷи фарзӣ рӯй карда шавад, ба хости худо, ин ҳами рақамҳо занг бизанед: 937 733 93 93, метро Люблино, Краснодар 66, корпус 2. Биёед, фитобочка, душ, массаж, ҳамаи хизматрасонӣ 2500 рубл. Номат қатъи номери телефон навишта мешавад. Боз бугум ки дар вақти ҳами умрарам ҳами хелӣ карде, дар вақти умрарам ҳами хел карде, баъд гуфти кош ки меомаде. Биёед, фикр накунед ки шумо 2500 партои ман ном то менависам. Не, и ҳаром аст. Ҳиҷома мекунӣ, номат навишта мешавад. Акаҷон, 2000 аптим намешавад, 2000 аптим, 2500 номат навишта. Не, я касе ҳиҷома кард, номаш навишта мешавад. Ҳатто падарам боша, амакон боша, ҳеҷ каса ман наменависа. Валлоҳ қасам, ҳар чи ҳаст, фи сабилиллоҳ. Ба хонаи худо бозӣ кардан дар кор нест. Аллоҳ лаънат кунад касе ки хонаи худоро хиёнат кардааст, масҷида хиёнат кардааст, ҳаром хӯрда, ҳаққи ятим хӯрда, ҳаққи як бародар хӯрда. Аллоҳ лаънат кунад ва аллоҳ лаънат кунад кира таҳматша. Хо ман бошам, хо шумо бошед. Аллоҳ ҳамаи моро ҳидоят кунад. Ҳасбуна Аллоҳ ва неъмал вакил. Салому алайкум. Ман мулло нестам, просто дӯстони азиз алам мекунад ки мо чикор кунем, мусалмонем. Белики сар чи чанд шид? Белики сарш нафаҳмидем. Бародаро, ина ҳама ҳамин рақамо занг бизанед, гап мезанем: 937 733 93 93. Баъди эфира ман номро дар таг закрепить мекунем. Худо нигаҳдор, ассалому алайкум.